Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахштеҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашдом мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаон, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат шумо метавонед ки сурат маълумотша дар WhatsApp, имои, Telegram боло буда рӯй кунем. Мо дар видео оянда фурӯшда реклама да мегузорем, яъне ки мо фурӯшда мегузорем, яъне ки реклама мекунем. Ин номерро танҳо барои реклама кардан аст. Марамат чизе ки фурӯшӣ бошад, WhatsApp 24 соат кор мекунем, метавонед ки рӯй кунем. Хоб, дар имза навор чӣ хона қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, территорияи Мошинбозор, территорияи Рӯдакӣ, Варзо, территорияи Кӯлоб, шаҳри Бухтар, Ноҳияи Ваш, Турсунзода, Ваҳдат, Ҳисор ва дигар тарафҳо территорияи Кӯлоб ҳам ҳаст. Обшим аз шаҳри Ноҳияи Туркистон ҳаст. Агар хонаҳо сар мешаванд аз нархҳои 45000 сомон, 55000 сомон ва нархҳои то мақсад ки болотарша ҳастанд. Ва квартираҳо якхонага, духонага аз территорияи шаҳри Бухтар, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе и хел вариантҳоам ҳастанд. Ва курси имрӯза бошад 116 сомону 50 дирҳам. Дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, срочнаи бо нархи арзон. Хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, шоҳрои Душанбе, Қурғотепа, Сунат, пеши Мошинбозори Душанбе, яъне ки ноҳияи Рӯдакӣ. Шаҳри Душанбе, пеши Мошинбозори Душанбе, дӯстони азиз, лаби роҳда наздик. 3 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 4 хона кардагӣ аст. Агар хонаҳош падъабои тайёра медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. Гирди хона аз се тарафаш дӯстони азиз маҳкам аст, об светам дорад. Обшим дӯстони азиз, мақсад ки даврозашам часпондагӣ аст. Хонаш 4 дар хона аст ва 3 сотиқ замин аст. ҳуҷҷатошо дӯстони азиз 100% кухни, баня, ҳуҷҷатхона дӯстони азиз ҳамаш сохтагӣ ҳастанд. Хона мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 230000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила мешавад. Биен ҳамин тарафҳора нархоша мегӯяд соҳибаш бинем, мегӯяд аз пеш айрии инсоф мегӯяд муомила карда, мегӯяд хонара мегӯяд метим, яъне ки биен мегӯяд конкретна харидор дада, мегӯяд мақсад ки муомилаи нағз карда метавонед, мегӯяд срочна сум дар кора. Бозам адресшам мегӯям шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, лаби роҳи шоҳроҳи Душанбе, Қурғанда, пеши Мошинбозори шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, лаби роҳда. Хоб, 230000 аст. бо ҳамира мегӯяд муомила мекунед, срочна мегӯяд сум дар кор шуда. ҳуҷҷатҳои хона 100% дар номтон карда метиҳанд. Марамат оиди хона шумо ягон маълумот хӯед, рақамҳои вавилонаи прамои кор мекунад, дар рақамҳошо WhatsApp ҳам дорад. 230000 сомон аст, боз муомила дорад. Марамат срочна, нархи арзон. Мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, ки ба мошинам алиш мешавад, болои мошин сумам тен мешавад. Хона қарор дорад дӯстони азиз дар наздикии кӯли Душанбе, дар ноҳияи Варзо дохил мешавад, дар деҳаи Ҷангалак, канечкаи маршрути 26-27 дӯстон. ҷои беҳтарина, мактаб, магазин, ҳама чӣ дар пешаш аст. хоб, дӯстони азиз, обшим 4 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 5 хона кардагӣ аст, ки хонаҳош ҳамашон ремонт дорад. Обшим 5 дар хонаи 4 сотиқ замин, дӯстони азиз. Айваданасос ҳамагӣ 11 километр, 10 минут роҳ аст. дӯстон, пеши мактаб, маҳсил, пешида ҷои беҳтарин аст. хоб, 4 дар хона, дӯстони азиз, гуфтем. хона бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. дута кондитсионерои 18 кубаву 12 куба дӯстони азиз дорад. якта термоси 80 литр аст. дута дигар дивани якодама дӯстони азиз аст. якта дивани дуодама аст. шифонери якта шифонери калон. дута дигар холодильник аст. стиралин машина якта дигар дӯстони азиз ва ғайра дигар чиро аст. дарахтори мевадиҳанда дорад дӯстони азиз, мақсад ҷои гараж, ҷои мошинбонӣ дорад. пеши хона бо хеле магазин кардага метавонед, ки мисол ки магазин мекунед, магазин савдо кунед, яъне ки дар пушти хона якта хеле магазин кардагӣ аст. хоб, дӯстони азиз, мақсад ки агар сумакӣ гиред, нархи хона бо чизи чораш, нархи хона 420000 сомон аст, боз муомила мешавад. ва агар шумо ягон мошини арзон, мошини қимат дошта бошед, болои мошинтон агар шумо сумам тиена мехелам вариант мешавад, ки алиши болои мошинтон сумам тиен мешавад. хоб, сумаки 420 бо муомила дар ҳуҷҷатҳои хона 100% аст. дӯстони азиз, пеши хона рӯпарӯш мактаб аст, масҷид, мағоза ҳамаш наздик. боз ҳавзи оби 10 тонага дорад, ки вақте агар мисол свет набошад, 10 тонага оби захирави дорад, метавонад ки айвай биёяд. об светиш ҳам шаҳрӣ дорад, ҳам оби 10 тонага барои мисол ки захиравӣ. дӯстони азиз, обшим хона мақсад калидор палидор ҳама чӣ бо навистагӣ аст дар рӯи экран, метавонед ки бо ҳамаша хонда гиред. бо чизи чораш нархи хона 420000 сомон, марамат занг занед, ки алиши ба мошин. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, дар ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Султонобод. 13 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 2 хона кардагӣ аст, ки об ва свет дӯстони азиз ҳастанд.
ошхона, баня, ҳоҷатхона, анҷомхона, оғул, навес ҳамаш дӯстони азиз ҳастае. Як тарафи хона пол мехоҳад маҳкам дӯстони азиз. Хуб мактаб, магазин, масҷид ҳамаш наздикӣ шудае. Кадоме ки хонаро мегирад дӯстони азиз хонаҳо ремонт карда, кадоме ки мисол хонаро мехарад 8 дона дӯстони азиз крупача қатеш падарка ҳастае. 8 та дига мегӯяд шифр падарка дӯстони азиз ва 8 та дига мегӯяд мақсад ки тахта падарка қатиш. Ин ҳамин чизои комплекта бо қатиш метиҳанд, мисол ки ҳар як кадомаш 8 дона аста. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ дӯстони азиз, мақсад ки ошхона, баня, кухня ҳамаш отдельни оғул пуғул ҳамаш барои ҷое ки одамое ки мисол гоҳам мекунад ҳамин хел мақсад шароитам дорад. нархи хонаро мегӯяд 210 000 мегӯем, бо муомилаи хубам мегӯяд мекунем дӯстони азиз ва рақамҳошон ҳардушон дастия кор мекунанд, ҳардушта WhatsApp доранд. Боз адресша мегӯем ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Султонобод дӯстони азиз. Ва дӯстони азиз мақсад ки алишам мешава ба мошин мегӯяд вариантҳои алишрам ҳаста. мақсад ки метавонед ки ҳамин хел вариантам пешкаш кунед. Ин одидест хонаҳо чӣ хел ремонтҳои замонавӣ ва хонаҳошо дурнуш дӯстони азиз калон қадди калидори баниамаш ҳастае. Ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона шумо фаҳмида, занг занед ба шумо фаҳмода метиҳам. Мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар станса гуфтага ҳастае соҳибшум. Вариантҳои алишам мегӯяд хона дорад. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз ки 4 хона кардага ҳастае ки мақсад ки хонаҳои коробкашам бо дуэтажа, яъне ки дуошона ҳастае. ин хонаҳое ки баҳсе баракини поёнош ёш ремонтош ҳастае ки евра ремонт кардага ҳастае. гирди хона пол мехоҳад маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, ошхона, баня, кухни ва дигар шароитҳои зиндагиро дорад. хона мегӯяд дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 600 000 сомон ки боз мегӯяд муомила ва савдош мегӯяд дар назди хонае. парамои рақамҳои тисели соҳибшона ва рақамҳои ватсапшон шахсоне ки мехаред ягон вариант дорем, марамат метавонед ки занг занед маълумотша гиред. кадоме ки ҳамхали хонаи фурӯшӣ дорад, ягон замин, квартира, мошин барои реклама кардан, марамат дар рақамҳои 885 12 25 ватсап, имо, телеграм дора роҳи реклама мекунем. аз шумо хоҳиш мекунем ялайки бепула дариқ доред, лайка занед ва кадоме ки мисол дар навор наёфта хонаи маъқулиша нависа мо пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дӯстони азиз, дар аэропортошта. қариби аэропорти шаҳри Бохтар мегӯяд хона қарор дорад, хона коробкае. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардага ҳастае, хона бо ғӯшти пухта, проектҳои нав ҳастае дӯстони азиз, гирди банаш маҳкам ҳастае. нархаш мегӯяд 250 000 сомон ҳастае, боз мегӯяд муомила мешавад. маълумотҳои бештар мегӯяд тариқи телефон дӯстони тоқа суми холия. ина дизайн проектҳои хонара гирдиш маҳкам, мақсад ки дар трезаш, шкатури хеле корош, монтажаш мондагӣ ҳаста, дигар корош ҳамаш кардагиае. бо ин тарафта бо ҷои хонакунӣ дорад ки заминаш калон ҳаста, метавонед ки мисол ягон хона ба дили хитон кунед. дӯстони азиз, бозам мегӯем кадометон ки дар ҳамин навор намеёед, хонаи маъқултона ки наёфтед, ҳамин маъқул нашуда боша, дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо чӣ хел хона ё ки замину квартира дар кор ҳастад нависем. мо дар видео оянда пешкаш мекунем. агар наёфтем мисол бо оянда видеода албатта ки мо хонаи ёфтагии шуморо меёбем, пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, Катогинский, канечкаи маршруткаи 5 дӯстони азиз. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳо дуэтажа аст дӯстони азиз. инам хеле чиқа дар навор десе об свет мегӯяд дуюмия дӯстони азиз. заминашам кушод ҳастае. хоб кухни ванна ҳамаш мегӯяд дар дурунша қатъи чизои лозимӣ. нархи хонаро мегӯяд 750 000 сомон гуфтесиян, боз арзон ва муомилаи хубам мегӯяд мешавад ва рақамҳои вавилон ахираш 71 шахсоне ки мехарем марамат занг занем. марамат хонара бо диққат тамошо кунед чӣ хел хона мисол чӣ дорад. мирос дига маълумоти хонара хай соҳибшон кам гуфтага ҳаст, барои ҳамин мо дига ягон чӣ хуш карда наметавонем, барои ҳамин худтон мақсад бо занг занем маълумоти пураша гирем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда, дар деҳаи Тула мегӯяд, яъне ки Боғистонда. шаҳри Ҳисор, деҳаи Тула, Боғистон. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ ҳастае ки бо калидораш, ошхона, баня, кухни, гирдаш маҳкам, бо об свет таъмин аст ва дарахтони мевадиҳанда дорад. хоб дӯстони азиз, ҳамин қадр маълумот соҳибшон пешкаш кардам. бо хона мегӯяд дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомон ки боз мегӯяд муомила савдош мегӯяд дар назди хона. хонаҳо дӯстони азиз ҳар як кадомашон ремонт кардагӣ ҳастанд. бо метавонед ки
маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирин. Танҳо суми холия мега алиш намешавад. омада мега хонаро аз пеш бинен мавқут оншид бо савдо ва арзон мекунем. Марҳамат, рақамошон аст мегафон ахира 1387 дигар маълумотҳои пурраша гирин. ба хотири меҳнатҳои мо ялайкира фаромӯш намекунем, мезанем. шахсоне ки мисол хона харам нависем, хонаме пешкаштор мекунем. шахсоне ки мисол ягон хонаи фурӯш дорем, дар рақамҳои ахираш 20 дар боло ҳастад, роиктен мо ватсапаш кор мекунем, роиктен реклама мекунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар даромадгоҳи калхози Россия гуфтагӣ аст. соҳибшоне ки пеши дарвозаи калхози Россия. духонага квартира дӯстони азиз, яъне ки якхонага духонагаш кардагиам дар ҳафтум ошона қарор дорад, 45 квадрати метр. боб сфеи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз ва ремонтҳои беҳтарин. бозам мегӯям шаҳри Душанбе дарвозаи калхози Россияда квартира қарор дорад. Якхонага духонакадаги ҳафтум ошона 45 квадрат, ремонтҳош донад беҳтарин бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. хоб то қасми холия мега инашам алиш намешава, мега нархи квартира 450 сомон аст, мега соҳибшон боз мега муомилаи савдош мега дар назди квартира. оид ами квартира шумо дӯстон азиз, шумо ягон маълумотҳои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан дар рақамҳои поймода ҳастед, мақсад ки на 58 занг занед, маълумотҳоша аз соҳибашон гирин. хоб фақат мега рӯзона мега занг занед, марҳамат, харидоро тамос гиред. мегзарем ба наҳум замини хонаи фурӯшӣ. замини хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Заринкӯҳ, дӯстон лаби роҳда. 6 сотиқ замин мақсад дорад ки фундаментош рехтага аст дӯстони азиз, лаби роҳда мегӯяд, лаби кӯча, инҷа мегӯяд кӯчаи мақсад ки асфалт мешавад, рӯи парои боғи Алӣ гуфтагӣ аст дӯстони азиз. ҷош ҷои беҳтарина мега дар сурат бинед мега. нархаш мега 45000 сомонӣ аст, боз мегӯяд мақсад ки муомила дорад. битонош ҳамаш ҳамхари временкош рехтага аст, шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Заринкӯҳ, дӯстони азиз. марҳамат, метавонед занг занед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, 33 микрорайон, дӯстони азиз, як кӯчаи Ҷаббор Расулов. мақсад ки наздикии гаи бухту маълумотша мегирен. духонага квартира аст дӯстони азиз, дар дуюм ошона қарор дорад, доми 4 ошона аст, 38 квадрати метр. боб сфеи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз ва ремонтшам ремонтҳои хуб абой пабуд дадагӣ аст дӯстони азиз. пеши бозорчаи 33 микрорайон гуфтагӣ аст дӯстони азиз, пеши дом мегӯяд мактаб, балниса, мақсад ки ҳамаи навъи транспорт, маршрут, обшим амахел бисёрай мегӯям, мақсад ки вибр бисёрай, обшим ноҷош нағз. хоб хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, хона мега дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 350,000 сомон нархи квартира мондагиам, боз мегӯяд ҳамирам мақсад ки муомила мешавад. хоб чанд қайкитон истем ба шумо дӯстони азиз маълумотша фаҳмодем. духонагай метавонед ки дар рақамҳои поёмда бо занг занед, маълумотҳои дигарша аз соҳибашон гирем. ба хотири меҳнатҳои мо лайка занед ва навори моро падисаш кунед. мегзарем ба 11 замини хонаи фурӯшӣ. замини хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабӯз. 7 сотиқ замин мақсад дорад ки временкаош дӯстони азиз, фундаментош рехтагӣ ҳаст, документош мега тайёрай, документош мега 100%. девор певорош ҳамаш рехтагӣ ҳастай. хоб шаҳри Ҳисор деҳаи Уртабӯз дӯстони азиз, 7 замин, як дар хона фақати временкош кардагӣ ҳастай, фундаментош кати нархаш мегӯяд 65000 сомон ҳастай. бо мақсад ки ҳамира муомила мекунанд. рости гап ирам акам маълумотҳои ҳамин чиша кам мондагӣ ҳастанд, барои ҳамин кадомтон ки мехаред дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, чӣ хеле ки хоҳиш кардем аз дар шаҳри Бохтар. квартира қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар 14 микрорайон, дӯстони азиз. духонага квартира аст ки дар 6 ошона қарор дорад, доми 9 ошона аст ки 39 квадрати метр. духонага дар 6 ошона доми 9 ошона аст, 39 квадрати метр. боб сфеи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз, калидор бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва ремонт дӯстони азиз кардагӣ аст, медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. шаҳри Бохтар дар 14 микрорайон, лаби роҳ, бо метавонед ки кадом кӯча гузошта маълумотша бо айсоҳибшон гирен. квартира мега дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 265,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. 265 савдо муомила дар назди квартира. марҳамат, рақамошо дар поёни видео метавонед ки занг занед.
шумо дам агар ягон реклама ягон хона замин квартира боша дар рақамҳои болобда роя кунен ва ин буд навори 11 мо то видеои оянда.